Ассалому алейкум бардаро подписчикои ютуб канали то мошина макаса созин хубен зинда ва сарбаланд бошин бардаро масатта мисла вақта мошинбозор дар қор дорем ана гуфт япон мошинои нархои дастас ва навор гуфтагем пешкаш шумо метнем мошин рости бисёр даромадаги аст савдоам зури бачи не ки нарх нао бисёр подписчико шоиди зинда ха бисёр та салом алейкум омадем будем гарени бак қимат бардаро гарени я ахта чота мошин гарени бак қимат Nek мо бар замин нигоҳ накардем мошинои нархои арзон ва арзанда бисёртар парфтагем бидурин тамошо кунем бардаро бардаро чӣ хеле ки медонем дар канали мо шумо сад бозии гундог рафте сай миқдори чипҳо камай ҳамиду дарактона я дастгирӣ кунем ровно 500 донаи дига чиптара мегзанем 100% бозира ба шоҳидии хитон мегзанем рақамҳои ватсап мо осона пеши муҳитами зери 90 556 се тависа салом навис чекта парто автоматии иштирокии бозӣ мошад 45 сом қади просто так як бахта бисар دیدی همه ماشین چوب پیش بزرگ اومده بود شهر بچه با این خاطر گپ از یاد نمیکنیم انا کدومی در چین اون ماشین معقوله بیزات نظر کامنتر بنویسید نصیب باشه بزرگ آینده اومده با نور میگیریم همتون موفقیت رفتیم و کسات دستگیری میکنیم مرحمت باردارو جون باز یک اوپل انادوتی نوبتی نرخی دستاست اسپید کردن شهر بچه نرخی دستاست 600 بسیار ارزون قلدیسته خلاص حالش 99 که 99 وجود دوتی لورا که ҳуҷҷат солона ҳамаш нав кардагиам бардаро марама нархи дастас 40,000 поён видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунем бардаро абёния марама ҳолати тараф зак ҳолати багаж мебинем марама дар цекои қафо запаскош ҷошта марама зак ҳолати тараф мебинем як ҳолати салонша марама ҳолати абшико хаяс нимсм расход дора бардаро неки нархи дастас арзанда мена пеш савдо кунем гирем биёрем коробка боша механик биё капочойка марама як ҳолати мотор мебинем бардаро абиё мотори 1.16 ҳолати фартуки пеш нозада стойкои ланҷироно ҷошда чашковар нест мотори 1.16 наш боша бардаро 38000 сомон боз муомила мешава рақамо табугу 82 4 28 марама рақаму зери навода занг зани алоқа дабрем марамат бардаро боз як кемри ди навбати варианти СК нархи дастрас бардаро ай 90000 поён соли 2009 ҳуҷҷату тил дора ака ҳуҷҷатош буд чӣ дагия то охири муайя бигем як мунфас ҳуҷҷатош буд меша утилизатсия дора варианти СК рестайлинг шидагия мошин хиш соли 2009 бахшака марамат як ҳолати тарафша мебинем хай номерошам падарка номерош падарка яка номеро падарка бардаро марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон каталогш тоза 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултиру коробка боша автомат монитори андроид мошин хай дрнаш яс нимсме 1000 расход дора ба хайрай бардаро биё капоча кишоака марамоз як ҳолати моторша мебинем абиё мотор бардарои ҷон 2.4 ҳолати пеши мошин винкод гужош задаги ака хафош задагиам винкод наш боша бардаро 89000 сомон боз муомила меша биё рақамо табугу ака 07 127 96 марама рақамо зери навода занг зани 89000 сомон боз муомила мешава марамат бардаро бачо ки 1.5 хоҳиш кардан ама варианти вагон 2015 сол даже таи 16 ҳисоб мехира бардаро 2016 барои ки 2015 10моҳагай мошин бардаро нозада тозаи америкаи бардаро редки меғалтаи хеле марамат як иде чак мезанем 4 балнакиш нав як гилая хела танаш шакраска талаб нест бардаро марамат ҳолати хафош ду гуруштела бардаро мошин натури ситқан тозаи бардаро нашам нархи дастас мебинем мошин дар ҷоли растамошка ягон шидаги нест ҳамаша растамошка карда мета сафеди трёхкомпонента бо дари қафо мебел салон электропакет салон кожни салон потолокш тоза безключевой доступ дора бардаро 4 дар электро блокировка дар хулас ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат бардаро климат контрол старт стоп дора марамоз як ҳолати моторша мебинем یا کاپوچوی کاکا خلاص باردارو خیدارو باشین علاقه دارین ماشینچه توزه 2.4 GDI باردارو ولات فارتوکی پیش ستویکوی لانجرونو کوزوف پلمبو همه جوش ده ماشین نوزده خلاص حالی نمر پومر یگون چی چسبوندگی نیست نقش باشه باردارو
срочни 105 000 сомон боз муомила мешавад. Кадом велосипед кад ошава бардаро варианти вагонай 2015 бигем 2016 рақамо табугака 001 66 1292 марама рақамо зер наводай зан алоқа дабрем бардаро. Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино, канали главни мо шумо ҳама каса созен хубен акҳо додаро апо хуаро бардаро масадқа кадои моро тамошо кардесай видеоро якм стоп кунед як дона лайкора бизанед кадои меҳмон ҳастем бидунем подписатсия кунед бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтесай миқдори чипто гарени камай шамси бурд зиёдай се ташои ҷоиза 120 конвертои пулияи бардаро медонед ки хеле мошинои безеб мондагӣ нестин бардаро мошинои пеши бозор мондагиам сечкачаи объём мотор ди автомат бардаро коробкаш автоматай моторшам дай бардаро лабаҳои антиблик ҳуҷҷати солона утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр дискачаҳои 210 кузов бардаро комплектатсия элегант то дворникҳои чизе ки дидесем бардаро ҳамаш кор мекунад деюм шоҳҷоизаи мо мешавам анаи опел сиданча сидан 4 чашкош навай бардаро дискачаҳои размери 15 шапалоқ ҳуҷҷати солона утилизатсия ишам кардагӣ тайёр бардаро сеюм шоҳҷоизаи мо ваз 2107 мешавад бардаро ки ҳамин 4 дискаш худаш басай бе тариф бардаро ҳуҷҷати солона утилизатсия ҳама чӣ дора мошин обши 32000 пробег дора солаш 2011 бардаро охирон випуск 2011 мешаванд ё мошин гарени тоза родной краска родной деталай бардаро рақамҳои ватсапи мо осонай ҳамин зери мошинодам ҳастай зери навордам ҳастай 556 320 нархи чиптаи мо ба ҳама дастрас бардаро 45 сомон 10 та мегири 1 та падарка бардаро медурем ҳама касами дударактона дастгирӣ мекунем тестарагами бозира ҳамин 70 ҷамбас мекунем бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем ин состави ки ман мондагим одамо ба камиш любой сайта любой ҷорабран интерес кунен ба камиш 5000 6000 количество чипта мемонанд баъд мегузаронанд 3999 дона ҳичи буд и дальше ҳичи бардаро ровна бардаро таи 1000 дона чипта мондагиай будроин ҳама касая дастгирӣ кунен ҳичиш намондай ҳамин 5 таи 10 таи бихарем бахта диди ба 45 сон ехел мошинчора миёй ман мебарам дига чит мефора шербача баъд боно гуфтатон намонад ки аксиёи хича дора кадоме 10 дона чипта қати фарқ надора кадом шоҳҷоизаи мара мезана болош да як айфони 17 Pro Max дига туҳфа карда мешавад ҳисоби додарактон мешавад бардаро мардуми YouTube будроин 556 3 та 20 да чек та парто автоматии иштирокчӣ бозӣ мешавад мошино биё шербача қабул ка агар маъқулат нашид биё зинда айма пул шабиги буфорад мошин буфорад пул не ки ман боварии комил дорам ки ин мошинора ту намефурӯшӣ вақте ки айма бурд мекунӣ бардар ба ҳамин хотир чека парто стбс накард чека парто автоматии иштирокчӣ бозӣ мешавад жиланкаи бозира ай пеш тамошокунӣ дошта бошем бардаро марҳамат биёед сари як пилачо як рӯз пешаи бозира мондан мегемтон адреса мегем биёем бозира дар пеши чашми хитон мегзаронем бардаро ҳазор раҳмат ба диққататон зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен бардарои ман обод бошен рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем додарактона ноумед намесӯзем марҳамат бардаро хундаи Санта-Фе 2014 мошин бардаро вагонаи навраст тамошко утиламаша карда метиятон бардаро нархи гарени арзон харидоро бошен алоқа дабрем бардаро 2014 мошин полни бардаро же ламинат кашидаган мошин хичам сафеда болош ламинати бон хел сафед кашидаган барои краска ҷази наша гуфта хел зур кардаган мошина бардаро марҳамат ҳолати тараф ду груштела марҳамат ҳолати тараф панорама дора фул комплектатсияи бардаро дар қафо электропакет бо задни шторка доштаи бардаро салон кожни салон панорама гуфтем бардаро фул комплектатсияи бардаро бесключевой доступ 4 дар электро блокировка дар регировка бако ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат ручникои электрони монитори ана заводской монитор калон чихол полик ҳама чиш мондагӣ тайёр аст хулас объем мотор бардаро ҷон 2.4 GDI бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш мошин зада ранги мошин сафед бардаро нарх боша нархи ҳама дастрас 125 000 сомон боз муомила мешавад раис рақамо табгу 909 07 86 86 марҳамат рақамо зер наводай зан алоқа дабрем марҳамат бардаро боз як кемри 5 навбатии варианти тайвани бардаро объем мотор 2 мешаванд ё кожни салон хай гап хабар нархи гарени дастрас бардаро ҳуҷҷати солона утил дора ака ҳуҷҷати солона утилизатсия дора лабаҳои антиблик бардаро дискачаҳои 5 ранги стили европаори марҳамат ҳолати тараф
мошин конкретно бардору муомила мешавад. биёед айпеш харидорӣ кунед. нархи дастасе ака гардини қимат гуфтаи сабуд старац академ мо арзон кардем, бо биён шумо арзон кунед, барои ки пулда ниёз доран акоб. дар қафо электропакет, салон зард бардору, кожни салон, потолокш тоза, задни дефлектор бардору, 4 дар электро, блокировка дар, регулировка бакои, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори андроид. ҷа голати ҳанаматош мебинем. биё капочак шо. хулас нархи дастрасай. биёед айпеш савдо кунед. абиё мотор ду бардора, ҳолати фартуки пеши мошин нозада бардора, стойкош ҷошдар. устотон қад биёед баъд дилпурӣ савдо кунед бардор. нақш боша бардори 140000 сомон конкретно боз муомила мешавад. биё рақамо табугу ака. 785 50 15 51. марҳама рақамо зери наводаи занг алоқа даброем.